روز بخیر بیننده‌های عزیز آزادی، امیدوارم سلامت هستید و هفته نوی کاری رو خوب شروع کردید. سروینازی روحلو هستم و برنامه نوید بامدادی رو تقدیمتان میکنم. امروز 5 اپریل است، ساعت در دوشنبه 11. نخست سرخطی مهمترین خبرهای روز. حکومتی روسیه با بازگشت دانشجویان از تاجیکستان اجازت داد، اما با چند شرط. посухи ҳизби демократи Тоҷикистон ба раиси Ҳукумати давлати амнияти миллии Қирғизистон. Боздошти масъули комиссарияти ҳарбӣ дар вилояти Суғд. ҳукумати Русия барои бозгашти донишҷӯёни 6 кишвар аз ҷумла Тоҷикистон ба он кишвар иҷозат дод. қарор рӯзи 31 марти имсол қабул шудааст. дар умум тақрибан 26 000 ҷавони тоҷик донишҷӯёни донишгоҳҳои Русия буда, қисми аз онҳо ба далели баста будани марзҳо 1 сол боз аз таҳсили ҳузурӣ маҳруманд. вазорати маорифи Русия рӯзи 4 апрел гуфт, донишҷӯёну аспирантҳо ва ординаторҳову шунавандагони факултаҳои омодагӣ аз Тоҷикистону Ӯзбекистон, Олмон, Сурия, Венесуэла ва Шри-Ланка метавонанд барои идомаи таҳсил баргарданд. вале мақомот гуфтанд, донишҷӯёнро зарур аст камаш 10 рӯз пеш аз сафар ба Русия масъулони донишгоҳҳоро аз тасмими худ огоҳ кунанд. аз донишҷӯён тақозо шудааст, ки 3 рӯз пеш аз ворид шудан ба ҳудуди Русия аз ташхиси коронавирус гузаранд ва агар натиҷа манфӣ аст, хулосаашро бо забонҳои русӣ ва англисӣ бо худ бигиранд. инчунин онҳо муваззафанд баъд аз 3 рӯзи ба Русия расидан дигар бора санҷиши бемории ҳамагир гузаранд ва то замони маълум шудани натиҷа гӯшанишинӣ кунанд. баъд аз паҳншавии бемории COVID-19 тӯли 1 соли охир донишҷӯёни тоҷик маҷбур буданд онлайн таҳсили худро дар донишгоҳи Русия идома диҳанд, вале онҳо сари чанд вақт аз мушкилиҳое ба монанди гаронии нархи интернет ва суръати сусти он шикоят доштанд. ҳизби демократи Тоҷикистон бо нашри як муроҷиатнома мавқеи худро ба мавзӯи мушкилоти марзӣ миёни Тоҷикистону Қирғизистон баён кард. ин ҳизб дар муроҷиатномаи худ гуфтааст, ки ин масъала бо тундгароӣ, рафтори ношоиста, хулосабарории нодуруст ва шитобкорӣ ҳал намешавад. муроҷиатномаи шӯрои сиёсии ҳизби демократи Тоҷикистонро Саид Ҷафар Усмонзода, раҳбари ин ҳизб, дар саҳифаи фейсбукии худ нашр кардааст. ҳизби демократи Тоҷикистон пешниҳоди раиси Ҳукумати давлати амнияти миллии Қирғизистонро як шитобзадагӣ хондааст. Қамчибек Тошиев, раиси Ҳукумати амнияти миллии Қирғизистон гуфт, ба ҳукумати Тоҷикистон пешниҳод карданд ҷазира қаламрави ворухро ба онҳо диҳанд ва дар иваз 12 000 гектар замини Қирғизистонро ва дигар ҷой бигиранд. мақомоти Тоҷикистон дар бораи пешниҳоди иваз кардани ворух бо дигар қаламравҳои Қирғизистон чизе нагуфтанд. пешниҳоде, ки қабулаш зоҳиран осон нахоҳад буд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 976 километр марз доранд, вале 504 километр сарҳад солҳост, ки таъйину аломатгузорӣ нашудааст ва гоҳ-гоҳ сабаби печидагӣ дар муносибатҳои дутараф мешавад. масъулони ширкати Somon Air гуфтанд, ки рӯзи 4 апрел 184 мусофир, аксаран шаҳрвандони Тоҷикистонро аз душанбе ба Москав бурданд. ба иттилои онҳо, парвози нахустини мунтазам байни Тоҷикистону Русия баъд аз 1 соли танаффус буд. ин дар ҳолест, ки як рӯз пеш аз он ҳавопаймои ширкати Ютер аз интиқоли шаҳрвандони Тоҷикистон ба Русия худдорӣ кард. дар ширкати Somon Air гуфтанд, парвози навбатии мунтазам дар хатсайри душанбе Москав душанбе фардо рӯзи 6 апрел амалӣ хоҳад шуд. ширкат дар эъломияи нархи сафар дар масири душанбе Москавро $349 зикр кардааст. чанд рӯзи охир садҳо нафар барои гирифтани билет дар душанбе навбат мепоянд ва баъзе аз онҳо аз гаронии нархи он шикоят доранд. дар наворҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, баъзе аз харидорон иддао карданд, ки қимати билет аз 6 то 8 000 сомонӣ аст. мақомот ҳанӯз ба ин иддаоҳо посух нагуфтанд, вале қаблан Азиз Набизода, муовини раиси оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон, ваъда дода буд, ки ҷараёни фурӯши билетро ҷиддӣ назорат мекунанд. мақомоти интизомӣ дар вилояти Суғд алайҳи сардори зершӯъбаи қайди афсарони эҳтиётии комиссарияти ҳарбии шаҳри Гулистон Фурқат Ниёзов парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. дар ин бора Оҷонсии мубориза бо фасоди Тоҷикистон хабар дода гуфтааст, Ниёзов бо истифода аз
мақоми хизматӣ ва маслиҳати пешакӣ бо духтури клиникаи вилояти Суғд Халил Каримов аз шаҳраванд А барои ба номи додараш омода намудани билети ҳарбии қобили маҳдуд ба хизмати ҳарбӣ 10 000 сомонӣ гирифта онро ба манфиати худ истифода намудааст. масъулони оҷонсии мубориза бо фасод мегӯянд нисбат ба Фурқат Ниёзов бо моддаи 247 қисми 2 яъне қаллобӣ парвандаи ҷиноӣ боз карданд. назари сардори пешини зершӯъбаи қайди афсарони эҳтиётии комиссарияти ҳарбии шаҳри Гулистон ва наздикони ӯ дар ин замина маълум нест. ин бори аввал нест ки мақомот кормандони комиссариятҳои ҳарбиро бо гирифтани пора дастгир мекунанд. ҳоло дар Тоҷикистон мавсими даъвати баҳорӣ идома дорад ва вазорати мудофиаи Тоҷикистон дар 3 рӯзи аввали даъват аз иҷро шудани нақшаи даъват дар чанд шаҳру ноҳияҳо хабар дод. тибқи қонуни Тоҷикистон ҷавонони аз 18 то 27 сола бояд хизмати низомиро анҷом диҳанд. шикояти аксар падару модарон ин аст ки ба артиш бештар фарзандони мардуми камбағал мераванд ва барои таҳсил чун пул надоранд дар донишгоҳҳо маблағ дода наметавонанд. даъват ба сафи артиш дар Тоҷикистон баҳору тирамоҳ барои 4 моҳ идома мекунад ва ҳамеша ин маърака дар ҷомеа сару садо ба миён меорад. вазорати корҳои дохилии Русия дар садади таҳияи лоиҳаи қонунӣ аст ки ба хориҷиҳо ва афроди бешаҳрвандӣ иҷозат медиҳад сарфи назар аз қонуншиканиҳои мавҷудаашон буду боши худро дар кишвар қонунӣ кунанд. дар ин бора хабаргузории ТАСС бо такя ба вазорати корҳои дохилии Русия иттилоъ додааст. манбаъ таъкид кардааст ки бар асоси муқаррароти лоиҳаи қонуни нав барои қонунӣ кардани будубош ба шаҳрвандон муҳлати муайян дода мешавад. вазорати корҳои дохилии ин кишвар гуфтааст ки таҳияи лоиҳаи қонун дар доираи ислоҳоти қонунгузории муҳоҷирати Русия амалӣ мегардад ва консепсияи лоиҳаи қонун аз ҷониби ҳукумат тасдиқ карда шудааст. ин гурӯҳи шаҳрвандон барои вайрон кардани қоидаҳои будубош, қоидаҳои вуруд ба Русия, низоми будубош, фаъолияти меҳнати ғайриқонунӣ ё вайрон кардани қоидаҳои муҳоҷират ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида намешаванд, агар чунин қонуншиканиҳо зимни баррасии аризаашон барои эътирофи онҳо ҳамчун шаҳрванди Федератсияи Русия ошкор шавад, тавзеҳ додааст вазорати корҳои дохилӣ ба ин расона. дар баробари ин қонуни дигаре низ бо танзими вазъи ҳуқуқӣ равона шудааст ки додани шаҳодатномаи муваққатии шахсиро ба муҳлати 10 сол барои шахсони бешаҳрвандӣ дар қаламрави Русия пешбинӣ мекунад. он аз 24 августи соли ҷорӣ мавриди амал қарор хоҳад гирифт. Асалбегим Саудатова яке аз ҳунарпешагони шинохтаи тоҷик ки то охири солҳои 90 дар байни мардум бахусус кӯдакон маҳбуб буд даргузашт. моҳбайкар ёро ва ҳунарпеша ва яке аз шогирдонаш рӯзи 4 апрел ба радиои Озодӣ гуфт Асалбегим Саудатове 70 сола ки солҳои зиёд аз бемории қанд ранҷ мекашид дирӯз дар шаҳри Душанбе фафтид. Асалбегим Саудатова ҳунарпешаи кино ва театр яке аз муассисони театри ҷавонони Тоҷикистон буд ки дар баробари театри лоҳутӣ дар замони шӯравӣ маҳбубияти зиёд дошт. ӯ дар солҳои шӯравӣ бо иҷрои нақши аҷуза кампир дар намоишномаҳои телевизиони Алифбо ҷон Алифбо маҳбубияти зиёд пайдо кард. солҳои баъд дар намоишномаҳои гуногуни театрӣ ва филмҳо нақши зиёде офаридааст ва унвони ҳунарпешаи мардуми Тоҷикистон дошт. қарор аст маросими видо ва дафни Асалбегим Саудатова ҳамин соатҳо дар шаҳри Душанбе баргузор шавад. шӯъбаи фатвои идораи маънавии мусалмонони Қирғизистон бо судури як фатво гуфт ки ваксиназании зидди вабои коронавирус шиканандаи рӯзаи моҳи Рамазон нест. агар шахси рӯзадор ваксина бигирад, рӯзааш намешиканад, гуфтааст Бахтиёр Тоқтоғозӣ, як корманди идораи маънавиёти мусалмонони Қирғизистон. ба иттилои ин идора моҳи Рамазон дар Қирғизистон 13 ё 14 апрел фаро хоҳад расид. Қирғизистон рӯзи 19 март 150 воя ваксинаи чинии Синофарм дастрас кард. рӯзи 29 март дар он кишвар ваксиназании сокинон шурӯъ шуд. Қирғизистон ҳамчунин мунтазири 500 000 вояи ваксинаи Русия Спутник V аст. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 5 апрел чунин таъин кардааст.
бинандаҳои азиз, хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро дар барномаи Навиди бомдодӣ тақдими шумо кардем. моро пайгирӣ кунед ва ҳамкорони мо то чанд соати дигар шуморо бо хабарҳои тозатарин ошно мекунанд. рӯзи хуб бароятон орзу мекунем ва то суҳбати дигар, худо нигаҳдори ҳар яки шумо.